бо мақсади ба анҷом расонидани корҳои барқароркунӣ ва беҳтарсозии ҳолати бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар қитъаи километри 36-уми роҳи автомобилгарди Душанбе-Кӯлоб давоми 25 рӯз ҳаракати ҳама намуди воситаҳои нақлиёт дар роҳи мавҷуда тавассути нақби хатлон муваққатан баста шуда, тариқи Ағбаи Чормағзак ба роҳ монда мешавад. Бино ба корҳои сохтмонии роҳи автомобилгарди Душанбе-Кӯлоб километри 36 давоми 25 шабонарӯз муваққатан хат карда мешавад. Дар ин муддат ҳаракати ҳама нақлиёт тариқи роҳи автомобилгарди Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Кӯлоб ба роҳ монда мешавад. Дар ин муддат корҳои сохтмонӣ дар ду баст ба роҳ монда мешавад ки ҳама мутахассисон омодаи кор ҳастанд ва бо сифати баланд ҳаракат менамоянд ки сохтмонро ба анҷом расонанд. Дар рафти сохтмон аз ҳама ронандагон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки суръати ҳаракати роҳро риоя намуда аломатҳои ишоравии роҳро ба назар гиранд. амалӣ намудани тадбири бузурги созандагӣ, махсусан бунёду навсозии роҳу пул ва мутобиқ сохтани он ба талаботи замони муосир дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дошта, дар ин самт иқдомҳои наҷиби созандагӣ минбаъд низ вусъат дода мешавад. дар корҳои сохтмонии километри 36-уми шоҳроҳи Душанбе-Кӯлоб 20 нафар мутахассис дар ду баст фаъолият мекунанд. ҳадафи асосии муҳандисону роҳсозон ба он равона гардидааст ки кор дар ин минтақа бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонида шавад. ҳамарӯза дар сохтмони мазкур, ки дар доираи маблағгузории иловагии лоиҳаи таҷдид ва азнавсозии роҳи автомобилгарди Душанбе бохтар амалӣ карда мешавад, беш аз 15 техникаи соҳавӣ ҷалб гардидааст. баъд аз мавриди истифода қарор гирифтани ин қисмати роҳ, мушкилоти мавҷуда, ки дар фасли зимистон бештар ба миён меояд, пурра бартараф гардида ҳолати садаманокии нақлиёт кам мегардад. бо истифода аз техникаву механизмҳои зарурӣ корҳои тахту ҳамворкунӣ ва кашонидани хок ба анҷом расидааст. минбаъд корҳои асфалтпӯшкунӣ дар роҳи мазкур дар ду баст тариқи техникаҳои мавҷуда аз ҷониби мутахассисони бо таҷриба сурат гирифта, мувофиқи нақша дар вақти муайяншуда ба анҷом мерасад. дар асоси нақшаи пешбинишуда дар ин минтақа ҷӯйборҳои оҳаниву битонӣ бо дарозии 2,4 километр, деворҳои ҳимоявӣ бо дарозии 200 метр бунёд ва пурра мунфарш карда мешавад, ки аллакай бештари ин корҳоро ба анҷом расониданд. ба ҳолати имрӯза тамоми намуди корҳо аз ҷумла корҳои заминӣ, битонгирии девори ҳимоявӣ тибқи лоиҳа ва нақшаи кории пудрачӣ идома дорад. лоиҳаи беҳтаркунонии ҳолати бехатарии шоҳрои Душанбе-Кӯлоб километри 36-умро ҷамъияти фаръӣ дорои масъулияти маҳдуди ғайюр як бар уҳда дошта, раванди иҷро ва амалии лоиҳа ҳамарӯза аз ҷониби мутахассисони маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо назорат карда мешавад. манучери Сулаймон, Баҳодур Ҳасанзода, ахбор.